салом алейкум ба ҳама падарон, модарон, хоҳарон ва бародарони азиз. Касоне ки ҳамин видеоро тамошо доранд, марҳамат карда подписатсия кунед. Ман доктор Гадои Беҳрӯз Муҳаммадҷонович, шаҳри Москва. имрӯза видео хостам оиди масъала видео кунам. барои чӣ хостам? Барои оне ки муддати як 20 рӯз мешавад бародаре ки ба мо муроҷиат кард оиди тавбати худаш ки якам ман бемор шуда гӯям, ман гуфтам гап нест, хайр мо худмон дар хатар мондем, дар хатар мондем. Ҳамин бародар вақте ки омад ба мо муроҷиат кард, пневмония ду тарафа дошт. ҳаминро вақте ки мо тавбат кардем, то ин муддат аллакай сӯз шуд, сиҳат саломат, хуб ҳис мекунад, бе ягон чаро ина имрӯз аки ҷавобш медем мерам. Вақте ба мо муроҷиат кард, гуфт якан мешавад дар территорияи ётхонаи худат як квартира синмат кунем, сутиш нем. Гуфтам гап нест. Ҳамун квартира синмат кардак, як 20 рӯза сутиш нем. То ин муддат мо тавбат кардем, тавбатҳои худро гирифт, хуб беҳтар, хуб ҳис кард. навози вай худаш мара камера карда, ман суҳбат кардам. Аз сабабе ки вай худаш мисол шарм медорад. Хай ки зарур нест ки мақсад нишон бидем вая. ва агар шумо дар шаҳри Москва ҳастед, ягон беморӣ мешавад, не фақат як бемории коронавирус, мешавад ва дигар бемориҳо шумо ран мекашед ва мо муроҷиат кунем. шумо метавонед ки дар гирду ваное ки ҳамин ман зиндагӣ мекунам, шумо квартира сутиш бигиред то 10 рӯза. Агар тавбат боша, мисол то 10 рӯза метавонед ки ҳамин квартира синмат кунед, ман тавбати шуморо бигирам. мисол ҳамин ёрдам кардан метавонам. ва дар оянда касоне ки ман тавбат кардам, иншоалло дар шаҳри Душанбе ва ёрам соз шудан, агар видеошуно равон кунам, иншоалло ки ман дар канали худам мепартом, хай шумо бинед, хулосаи худтона буроред. ва гуфтани ҳастам ки бародароз, вақте ки шумо занг мезанед ба ман, бисёр ҳамаи шумо ба ҳаяҷон ҳастед. Ака ман касал шудам, ака ман ихе шудам, ухе шудам, не. ман гуфтани ҳастам бародароз ки хай ки мо бояд, ҳамамон бояд касал бошем ҳамин беморӣ. барои чӣ ки ҳама бояд касал шавад, не фақат дигар касал шавад, не. шояд ки мо дигарро ба тариқи лёки форма касал мешаванд, мегзаранд, мераванд, лекин дар бисёр хуб аст ки дар организм антитела мемонад. вақте ки антитела ки монд, уҷа аллакай дуюмбор тариқи лёки форма касал мешаванд, мегзаранд, мераванд. барои қарад ҳамаи шумо напугане, ҳамаи шумо ба ҳаяҷоне, вақте ки занг мезанед, тарсидагӣ намакун. шумо натарсед, шумо ягон хеле тарс ҳарос накунед, фақат вовремя тавбата гирифтан дар кор. агар бинед ки худтон нороҳат ҳис мекунед, сразу ба доктор муроҷиат кун, анализи хуна биспор ё ки шушора рентген кун. агар дар ҳолате ки худтон нороҳат ҳис мекунед, дар такои степени температура мехезад, метавонед ки ба доктор муроҷиат кунед. барои ки вақте ки бемории коронавирус, вақте ки одам вақте ки авҷ мегирад, дар ҳолати организм дар ҳолати қаноатбахш нест, метавонед ки тавбат гиред, дар ҳамон вақти организмро ёрдам кардан дар кор. вақте ки мерава аз ҳад мегзарад, шумо беҳад камтар азоб мекашед. о бародари азиз, ин видео барои ҳамаи шумо буд, барои ҳамаи бародарони тоҷик, шаҳри Москва ва Федератсияи Россия ва Тоҷикистон будагӣ. агар бародароне ки мақсад тавбат ёфтаганд ба мо видеошона равон карданд, ман ҳатман мегузорам шумо тамошо кунед ва дастгирии худтона расонед. ягон саволо бошад, таги комментария нависед. худо нигаҳбон бошад, дар амони худо бошед.